Алейкум, мардуми шариф Тодиксон, умедворам хуб ҳастед. Бисёриҳо савол метавонанд ки соқифаи барои чӣ айбураи дига блогерое ки конкурс мезгаронанд гап намезанед. 98% мошенникай. Ҷабрида беҳад бисёри бад аст. Ҳаматонони азиз, но мо кор мекунем. Ман бисёриҳоша занг заги ҳастам ки қати ма ҳамкорӣ мекунӣ. Ҳамкорӣ намекунӣ, дар канали Ояндаи миллат ранги Муҳаммад ТВ мошенник, Беха ТВ мошенник хитона мебинед. Дадус пеши бар мегани соқифаю чикор кунем? Мегум шо анамқи корора бояд анҷом додан дар кор аст. Ба ҷони дил мегам ин соқифаю. Видеоро тамошо кардем. шумо ба сабр бошед. дӯстон, хоҳиштон мекунам. Ман медонам чикор кардистам. як бор дигар видеоро тамошо кунед. Беха ТВ номи кормандони МВД-ро гирифтӣ. Ман қати МВД ҳамкорӣ надорам. хештавор гуфтӣ дар байни бано мухолиф имна дар байни Кабирзодо сари маро хам кардӣ. Ман ҳамкорӣ надорам. хештавор кормандони МВД будай. қасам ба имонам, қасам ба Конститутсияи Ҷумҳурии Ӯзбекистон, Кабирзодо гӯш кардем. Ман бачаи озод ҳастам, ман юрист ҳастам. Ва сабр бошед. видеоро як бор дигар тамошо кунед. ҳама чӣ вақт соат дорад. ҷанг дохтан хеле чизи хуб аст. Тодиксони азиз, ба пеш. бародари азиз, нафарое ки вазорати корҳои дохилӣ ҳамҷа тамошо мекунем, бачаҳое ҳастанд ки тамошо мекунанд, акҳое ҳастанд тамошо мекунанд. Ай ҳамаи шумо як хоҳиш дорам. Чӣ ба ки дига одамо зангтон бизананд ки дига одама бибина бор документча проверка кун, проверка мекунед, занг мезанед, медонед не бо система мекунед, занг мезанед барои ҳам коро. хайхто медем барои чӣ занг мезанед. дига одамо зангтон мезананд ба хаб мекунед. чӣ ба ки дига одаморо занг намезанед ки ҳамара мада назар надорам. нафарое ки занг намезанед ки мошинотона ки зад, ки бурд, одам бозиша мезгаронад, баъди бозӣ престан дар кор ку. ки мошинита ки зад, ки бурд, ки хурд, гиҷо шид, чӣ ба меро савол намекунед. ҳамаи шумо хоҳиш мекунам, ҳаматон тамошо мекунед, маро тамошо мекунед, ҳаматон дар алоқаем бисёритон. чӣ ба дигаротон барои система боша, барои як кори дига боша, ира хеле неправильно нафаҳмем, правильно фаҳмем ки мара алами бадам кардагия ки либоти занг безем мо дар хизматем, на ки дигаро бошанд чӣ ба баъди бозишон пресспорт намекунед, мошинотона ки задак. ҳол видеош мебурам.